дар литсеи касбии техникии ноҳияи Шаҳринав зиёда аз 400 нафар хонандагон аз рӯи 7 ихтисос тракторчӣ, машинисти истеҳсолоти кишоварзӣ, муҳосиб бо омӯзиши кор дар компютер, монтёри барқ оид ба таъмир ва хизматрасонии таҷҳизотҳои барқӣ, дозандагӣ, системаи компютерӣ ва интернети технологӣ, ҳисобчӣ ва ғайр аз ин дар курсҳои кӯтоҳмуддати 3 моҳа касбу ҳунар меомӯзанд. бо мақсади баланд бардоштани савияи дониш ва одобу ахлоқ, тарбия намудан дар рӯҳияи ватандӯстиву хештаншиносӣ, роҳбарат нақшаҳои зиёдро роҳандозӣ кардааст ва кӯшиш менамояд ки мутахассисонро мувофиқ ба талаботи замон тайёр намояд. дар соли 2017 аз рӯи 18 намуди касбу ихтисосҳо мо 468 нафар хонандагонро касб омӯзонда ба соҳаҳои гуногуни хоҷагии халқ равона намудем ва имрӯзҳо боз дар курсҳои кӯтоҳмуддат аз рӯи 7 намуди касбу ҳунарҳо хонандагон илм омӯхта, касб омӯхта истодаанд. ман бисёр сипосгузор ҳастам ки имрӯзҳо бо ташаббуси президенти ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2018 соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон шуд ва хонандагони муассисаҳои мо натиҷагирӣ аз ҳамин паёми президенти ҷумҳуриямон касбҳои ҳунарҳои мардумиро аз худ карда истодаанд. яке аз самтҳои муҳимтарини фаъолияти ҳукумат ва мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатӣ таъсиси ҷойҳои нави корӣ ва ба касбомӯзӣ фаро гирифтани занону бонувони хонашин мебошад. имрӯзҳо дар ин дабистон бонувону духтарон ба омӯхтани ҳунарҳои мардумӣ машғул мебошанд. баромадани марказҳои касбомӯзӣ ва мусоидат ба омӯзиши занону бонувон аз тадбирҳои муҳими ҳукумати мамлакат маҳсуб меёбад ки дар тамоми минтақаҳои кишвар роҳандозӣ мегардад. имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ эълон гардид. аз ин сабаб мо ба кашидани ҳар гуна нақошиҳо, ба дӯхтани гулдӯзӣ, кашидадӯзӣ, ба дӯхтани куртуҳои миллӣ, ба ҳамин гуна чизҳо машғул ҳастем. тӯли 7 моҳ аст ки мо дар ин ҷо таҳсил дорем ва бисёр чизҳоро аз худ кардем. дар ин ҷо нафароне ба кор ҷалб гаштанд ки қаблан дар марказҳои касбомӯзии ҳунарҳои мардумиро аз худ намуда буданд ва имрӯз метавонанд озодона фаъолият намуда ҳамзамон ба дигарон омӯзонанд.